дар боғи Камоли Хуҷанди маркази вилоят фестивали сурудҳо бар ғазали Камоли Хуҷанди баргузор гашт. Дар фестивал санъаткорони шинохтаи кишвар аз ҷумла вилояти Суғ беҳтарин суруду таронаҳоро аз ашъори шоири бузург сароиданд. дар чорабини раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода шоирону нависандагон, олимон, муҳаққиқон ва донишмандони варзидаи кишвар иштирок намуданд. Шоири халқи Тоҷикистон Аскар Ҳаким дар суҳбат таъкид дошт ки муҳаббат нисбат ба Камоли Хуҷанди на танҳо дар Тоҷикистон балки дар кишварҳои форсизабон вуҷуд дорад. Ашъори шоиро медонаду нисбати Камол эҳтиром мегузоранд. Аскар Ҳаким аз шарҳи ҳоли ин шоири ширинкалом ёдрас гардид ва гуфт ки имрӯз Камоли Хуҷанди ғариб нест. ин мақбара хоки оварда шудааст аз Табриз ба Тоҷикистон ба Хуҷанд ба зодгоҳи Камоли Хуҷандӣ. Бинобар ҳамин дигар Камоли Хуҷандӣ ғариб нест, дар ватани худаш аст. Рӯҳаш инҷо, хокаш ҳам инҷост. ана акнун дастоварди бузурги дигар ин аст ки дар замони истиқлол аввалин бор дар Хуҷанд девони мукаммали Камоли Хуҷандӣ ба чоп расонида шуд ки аз ҷониби шуъаро ва донишмандони вилояти Суғ ба шаҳри Хуҷанд таҳия карда шуда буд. ин ду дастоварди бузург дар ҷаҳони шеъри тоҷикӣ ва ҳамчунин дар ҷаҳони шеъри форсию дарӣ бисёр ҳам тӯҳфаи гаронбаҳое ба ҳисоб меравад. давоми 3 рӯз бо иштироки меҳмонон дар вилояти Суғ симпозиуми байналмилалӣ таҳти унвони ҷойгоҳи Камоли Хуҷандӣ дар адабиёти Шарқ баргузор гашт. дар доираи симпозиум як қатор чорабиниву ҳамоиш нишастҳои мухталиф баҳри бузургдошти 700 солагаи Камоли Хуҷандӣ гузаронида шуд. меҳмонон аз тамоми минтақаҳои кишварамон ҷамъ омаданд ва берун аз он ҳам гуфтан лозим аст ки меҳмонҳо ҳастанд. иштирокчиёни имрӯза ҳофизон аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Исфара, Ҳанибодон, Истарафшан ва дигар шаҳру навоӣ тамоми ҷумҳурӣ фаро гирифтааст. фикр мекунам ки имрӯз як хеле ки мегӯн ин барномаи ширу шакар аст, ҳам мусиқӣ ва ҳам баёноти шеър ва ҳам рақс ва ҳамаи он аз ашъори Камоли Хуҷандӣ аст. дар ҷараёни чорабинӣ баробари суруду оҳанг ҳамчунин почаҳои шеърӣ аз ашъори шоир манзур гашт. Гулдаста Дӯсталиева яке аз он нафаронест ки дар фестивали сурудҳои Камоли Хуҷандӣ аз ашъори ин шоир шеър қироат намуд. ба гуфти ӯ аз ашъори Камол зиёда аз 120 ғазал аз худ кардааст. нахли маданӣ самар баровард, паҳлӯи рутаб шакар баровард, дар Даҷла бирафт пири Бағдод, дарё эвазаш гӯҳар баровард. шайх Камоли Хуҷандӣ аз умраи шоирони шӯҳратёр мебошад ки дар шаҳри Хуҷанд ба дунё омада дар ҳамин ҷо ба камол расидааст. зиндагии ин шоири Хуҷандшаҳр бештар дар шаҳри Табриз ва ҳудуди 11 сол дар шаҳри Сарой сипарӣ шудааст. Камол бо ашъори баланду пурмазмунаш шӯҳрати ҷаҳонӣ дошта қалби миллионҳо дӯстдорони адабиётро тасхир намудааст. ба шеърҳои Камоли Хуҷандӣ санъаткорони зиёде оҳангбаста онро суруданд. на ҳар ҳунарманд даст ба ашъори Камол бояд занад. Камолро аввал бояд дарк кард, бо Камол бояд ифтихор кард ва вориди дунёи Камол шуд. бубин як фарзанди тоҷик аз Хуҷанд мехезад, меравад дунёро такон метиҳад бо ғазали худ, бо шеъри худ, бо ашъори худ. садҳо, шояд ҳазорҳо, шояд миллионҳо нафарон дар мактаби Камол тарбия ёфтанд, дар мактаби адабиёти Камол, дар мактаби маърифатии Камол. хоб бо Камол гуфтугӯ карданд, дарду сози Камолро азбар карданд. ва чӣ тавр метавон як нафари нав роҳи ҳунарро пеш гирифта ба рӯ ба ашъори Камол оварда бошад? ман тасаввур карда наметавонам. хотиррасон менамоем ки санаҳои 15-17 октябри соли равон дар маркази вилояти Суғ шаҳри Хуҷанд симпозиуми байналмилалӣ ба ифтихори 700 солагаи Камоли Хуҷандӣ ва дар доираи он як зумра чорабиниҳо баргузор гашт ки ҳадаф аз баргузории ин чорабиниҳо боло бардоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва худшиносиву худогоҳии мардум ба хусус насли наврасу ҷавон мебошад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи иттилоотии Хабар.